қаҳрамони феълии Тоҷикистон оид ба футбол тими Истиқлол дар доираи ҷамъомади таълимиву тамринии худ дар шаҳри Душанбе бо тими Регар Тадази шаҳри Турсумзода як бозии санҷишӣ баргузор кард. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир гардида бо ҳисоби 3-0 ба суди шогирдони Игор Черевченко ба анҷом расид. Сараввал дар дақиқаи 30-юми бозии ҳамлавари асосии тими Истиқлол Манучер Ҷалилов аз партофти Алишер Ҷалилов истифода намуда ҳисобро кушод. Бо гузораи 7 дақиқа Алишер Ҷалилов бо маҳорати волои худ ҳисобро 2-0 кард. Бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба танаффус рафтанд. Дар поёни қисми дуюми нерӯсанҷӣ аниқтараш дар дақиқаи 91 Ромиш Насруллозода ба бозӣ нуқта гузошт. Футболбозони шаҳри Турсумзода низ дар дидори мазкур имкон доштанд то ҳисобро тағйир диҳанд, аммо имкониятҳои худро онҳо натавонистанд ба гол анҷом диҳанд. Бо ҳамин рақобати санҷишӣ дастаҳои Истиқлол ва Регар Тадаст бо ҳисоби 3-0 хотима ёфт. Лозим ба ёдоварист ки ин вохӯрӣ барои Игор Черевченко ба ҳайси сармураббии бошгоҳи Истиқлол аввалин ба ҳисоб мерафт.